ассалому алайкум мардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтатон хушай. имрӯз 10 апрели соли 2024 мардуи азиз, 10 апрели соли 2024 ва 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видео мардуи азиз бо диққат гӯш кунед ки ман чира гап мезанам. мотоцикли фурӯшӣ ҳастай, мерседес сечка ҳастай, якада ана хона дар кораи шаҳри душанбе ё ноҳияи рӯдакӣ то чанд ма дар кораи дар ин видео гап мезанам. ҳавлии фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри ваҳдат, хонаи фурӯшӣ ҳастай дар шаҳри ваҳдат ва як хонаи арзони дигар ҳастай дар шаҳри левака, номи пешнаш Сарбанд. квартираи аз он ҳастай дар шаҳри хуҷанд, шаҳри душанбе ва дигар ҷоҳо. ҳазиқи видео ҳамие ки я ҳавлии фурӯшии 50000 сомонӣ гуфтак бугӯ. ҳавлии фурӯшии 50000 сомон. бардури ғарибон шумо метавонед ки ҳавлии фурӯширо 421000 рубл бихарен. ва бораи пешравии канали мо ядона лайки бепла бижиқен, форатон ки видеои ма мисол шумо даброва подписатсия кунен. мерим акусуса. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, илабай. Мошиноро дидед? Ҳа, дидам. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба душанбе шаҳр дар омада дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирду атроф ва умуман ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадад. ана акмон авора сар мекунем бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед. хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон дар ин авор бисёр аст. ҳавлии фурӯшии қарордора дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ замин буда бардуи азиз, гирди ҳавлӣ маҳкам кардагӣ. масъалаи обу суд мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, як камаз қам, ним камази дигар шебен оварда рехтагӣ бидиян чихеле ки дар сурат дар навор мебинен. бардуи азиз, нархиш 50000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 50000 сом бардуи азиз, ҳавлии арзон дар шаҳри ваҳдат. ба пули русӣ 421000 рубл мешидаи. номерои Тоҷикистон шамасай, номерои Россияшда WhatsApp дора бардуи азиз, занг бизанен, ҳавлии фурӯширо аз шаҳри ваҳдат бихарен. чихеле ки гуфтам 50000 сомон, нархи беҳтарӣ небовар ки. касе ки подписатсия кардагӣ на шаҳри ваҳдат модаи намарҳамат хонаи арзона бихапен. бардуи азиз, хонаи фурӯшии қарордора дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Салим Савхоз. гӯшкесем бардуи азиз, хона дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Салим Савхоз, посёлка. хона лави раҳи Калондай. 10 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. хонаҳо ремонти миёна дора бардуи азиз. масъалаи обу суд мега ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза задагиай, баня ва ҳоҷатхона доштаи. бардуи азиз, чихеле ки гуфтам, хона дар шаҳри ваҳдат, деҳаи Салим Савхоз, посёлка, хона дар лави раҳи Калонай. нархш бардуи азиз 130000 сомонӣ. 130000 сомонӣ. ба пули русӣ 1,95000 рубл мешидай. ана мошини беҳтарин бардуи азиз, бо диққат гӯш кунед, мерседес сечкаро гап мезанам. мерседес сечка солаш бардуи азиз 2000 сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекардай. абъёми мотораш 2, коробкаш механика. 8 моҳи дига ҳуҷҷат доштаи. балонош бардуи азиз, 2 балонош навай, 2 таи дигаш 80%. хадавои мошин сана мисол 100% гуфтагия бардуи азиз. хадавоиш тупай, хадавоиш 100%. бардуи азиз, мошин қарордора дар ноҳияи Ёвон, нархиш 90000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 90000 сомонӣ бардуи азиз, мерседес солаш 2000 ба пули русӣ 758000 рубл мешидаи. номерои телефонаш аст, занг зада маслиҳат кунед.
бардурои азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар инами рақамҳои десем бардурои азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. Бардурои азиз, компанияки Баха, компанияки рӯзи хела шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. Шуморо ай Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ки ҷои да ҳами бародарода удобния мераванд шуморо ай ҳамҷам мегиранд. Ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳ саломат бурда меоранд. Бардурои азиз, мошиношон мошинои беҳтарин ай. И яка постоянно ҳами кор дай, мақсад номерош WhatsApp дора, занг мезанед, сразу ответон мета. Бисёр инсони хубай бародарай. Ана нарша гуфта ки 8000 рубл бугу. Ай ҳама да компания арзон бардурои азиз 8000 рубл. Агар ай номи канали Сауду Теҷи гап занем ба шумо арзон мекуна. Инаи бародарора нигоҳ кунед чӣ хел рафтиян омадиян. Такси граница, инам бо соҳ самомат рафта ва инҷа варидор ҳама садфуза дар номеро ки ҳамҷа мебирояд тамос бигире мебарату соҳ саломат меорату. хеле ки дар аввали видео гуфтам якада ай шаҳри Душанбе ё ноҳияи Рӯдакӣ хона дар корай. Бардурои азиз, бо диққат гӯш кунед, ҳамура гап мезанам. Касе хона дошта бошед, ҳам якада занг бизанед. Якада ай шаҳри Душанбе ё ноҳияи Рӯдакӣ то 300,000 сомона хона дар корайша, 150,000 сомониша ҳози мисол метия, мондагиша бардурои азиз 6 моҳ пас медодай. Бардурои азиз, чӣ хеле ки гуфтам якада хона дар корай то 300,000 сомона, 150,000 сомоша мақсад ҳози метия, мондагиша 6 моҳ пас. Касе ки мақсад хона дошта бошед ай шаҳри Душанбе ё ноҳияи Рӯдакӣ, ҳам якада занг бизанед. бардурои азиз, ами хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, номи пешинаш Сарбан, пеши Горсвет. Бардурои азиз, 8 сотиқ заминай, 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, кухни ҳамом дар дурунаш будай, ремонташ коробка, монтажаш кардагӣ, ов свет ҳастай, чоҳи овам кандагӣ. Бардурои азиз, мақсад ов свет доштияна, чоҳам ана кандагӣ будай. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, нархиш 180,000 сомонӣ гуфта гугу. 180,000 сом. Бардурои азиз, ба пули урусӣ 1,516,000 рубл мешидай. Ина ҳарди рақамҳош бардурои азиз кор мекуна. номерои поёнгишда WhatsApp дора. Занг бизанед, хонаи арзона ай шаҳри Левакан бихарен. номи пешинаш Сарбанд. бардурои азиз, мотосикли фурӯшӣ, солаш 2017, сӯзишвориш бензин, объёми моторош 110 гуфтагиай, моторош 110, коробкаш механика, баллонош 70%. Бардурои азиз, мотосикл қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархиш 6500 сомонӣ, 6500 сомонӣ, ба пули урусӣ 55,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст. Бардурои азиз, занг бизанед, мотосикла бихарен. солаш 2017. касе тамошо кардеса бигӯяд ки о ака тамошо кардесам. бардурои азиз, квартираҳои арзон дагузаштем. квартираи фурӯшии қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 32 квадратни метрай. шаҳри Хуҷанд, 32 микрорайон. бардурои азиз, чӣ хеле ки гуфтам, як хонага 4 этаж. домои пешина квартира нав ремонт кардагӣ, соҳиби квартира маълумот дагия ки хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. бардурои азиз, ремонташ нав кардагӣ, кришаш шифр задагиай, мақсад об по намечака беташвиш. нархш бардурои азиз 220,000 сомонӣ гуфтагиай, 220,000 сомонӣ, ба пули урусӣ 1,850,000 рубл мешидаи. номерои телефонаш аст. бардурои азиз, харидори аниқ числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед.
бисёри бардурои ғарибӣ гуфта буданд ки ягон квартираи арзонаи шаҳри Душанбе монед. Марҳамат бардурои азиз, гӯш кунед. Квартираи фурӯшии қарордора дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, Гранзавод. Як хонага квартира дар 2 этаж қарордора 45 квадратни метрай. Доми навастройка квартира ремонт доштаи. Соҳиби квартира маълумот додааст ки як хонага 45 квадрат дар 2 этаж қарор дорад. Доми 7 этажа. Барои зиндагӣ кардан тайёрай. Хона бардурои азиз ремонт доштаи. کسی مثال خریدار باشین مدرای زندگی میکنین میگه همش 100%. کوارتیر زالی کلان داشته، کوخنی کلان داشته. بردروی عزیز علیش نمیشه، میگه علیش عموما نمیشیده، مثال کمتر برای نرخش ارزان میشیده. بردروی عزیز چقدر که گفتم شهر دوشنبه پایین بازار کاروان گرانزاود ایره کلان 500 متر درونه. نرخش 248,000 سامانی. کمتر ارزان میشوه. 248,000 سامان. خریدارای انیق چیسلای ویدیو را نگاه کنین، بر وقت‌تر باشه زنگ بزنین. خانم خیلی بچه‌ها بعد نواری خانه‌های فروشی امروزه از کجایی که متاسکل فروشی، ماشین فروشی، خانه‌های زمینی، کوارتیرهای ارزانه روی کردن حرکت کردم برای شما را یک تا نرخشون نگفتم. فکر میکنم که خیلی نرخ‌های زور بود. خیلی که معقول شد نشید برای دستگیری کردن کانال بچه اچکیدار امیاد دو لایک بفلا با یگان زوبه چیسکا بزنین و کسی در کانال ما مهمونه فراتون که ویدیوی ما را 1 تماشا کنین. مثال فراتون که ویدیوی ما شما دا برابر подписаться کنین، زنگوله چرا بالاگی دمونین که ما ویدیو کردم شما دا میرا بردوی عزیز شما میتونین که 1 ده همین کانال زمینه خانه های کوارتیرای مثال با نرخ ارزان بخرین. کسی که مثال خانه خرینده بردوی عزیز برای اون подписаться کنین. و بردروی عزیز این نمره ما اگر یگون مثال رکلام داشته باشین در واتساپ بنویسین. خیلی که салом алейкум бародаро апа хӯрам ками мадури телефони бақват гирифтаги бародаро бародаро ғариб агар шумо бихарин дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула ютуб да бародаро телефон чиз ютуб да бародаро канал дорум телефон тиҷе дар ютуб бизанем бародаро канал дорум подписаться кунед лайкора бизанем бародаро ай пеш бием бародаро алиши болуштум ай пеш гам мезанем кадоме ки бародаро мехарен лабоҷо дар сафка бесплатно лабоҷ 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро дар сафка бепула бародаро 4-5 нам карта дорим бародаро лайкора бизанем видеои нав мекунем шумо дамя номеремон 97 89 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари лобой хе телефона бародаро дорим лайкора бизанем видеои нав мекунем бародаро шумо дамя бародаро ки кадои мақсад тикток дорин ютуб надорин ютуб да телефон тиҷе биза ютуб да бародаро канал дорум да ютуб телефон тиҷе ютуб да телефон тиҷе точка бизанем бародаро точка бизанем ютуб дам канал дорум телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро лайк шапак не тоҷик боши лайк абзара телефон бишкана пешакастмо телефон хариби бардар дар пана ихда боши. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.